рӯзи сешанбе департаменти давлатии иёлоти муттаҳидаи амрико аз Арабистони Саудӣ даъват кард ки ҳар гуна муҷозоти мақомдорони дар ҷараёни маъракаи мубориза бо фасод боздоштшударо ба таври одилонаву шаффоф доир намоянд. мо ҳамона ҳукумати Саудиро ба он ташвиқ мекунем ки афроди ба назари онҳо фосидро муҷозот кунанд. Мо интизор дорем ки ин амал одилонаву шаффоф сурат мегирад. сухангӯи департаменти давлатӣ афзуд иёлоти муттаҳидаи амрико аз ҳукумати Саудӣ ваъда гирифтааст ки дархост иҷро мешавад. вале як мансабдори дигари амрико таъкид кард ки ҳарфи хонум Ноерт дақиқ набуд ва саудиҳо ваъда надоданд ки муҷозот ба таври аланӣ баргузор хоҳад шуд. дар чаҳочӯби мубориза бо фасод ҳукумати Саудӣ даҳҳо ашрофу арбоби Саудӣ ва аз ҷумла шоҳзодаи миллиардер Валид бин Талолро боздошт карданд. баъзе шориҳон ин маъракаро кӯшиши аз байн бурдани ҳар гуна мухолифат ва боз кардани роҳ барои ҳукумати валиаҳд Муҳаммад бин Салмон арзёбӣ мекунанд.